дар мавсими ҷории чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни наврасони то 14-сола дар лигаи пешсаф асосан 4 даста Душанбе Истиқлол, Арали Абдураҳмони Ҷомӣ ва дастаи дуюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ муддаиёни асосӣ барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ дониста мешаванд. Дар бозии марказии даври шашуми ин лига ду даста аз пойтахти кишвар Душанбе ва дастаи дуюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ ба ҳам омаданд. вохӯри дастаҳо дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардида бо ҳисоби 1-0 ба суди дастаи Душанбе хотима ёфт. дидори дастаҳо бисёр ҷолиби диданӣ ва бо ҳуҷумҳои тарафайн сурат гирифт. дар ин рақобат футболбозони дастаи дуюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш зуд ба хатти ҳамла мегузаштанд ва дар назди дарвозаи рақиб ҳолатҳои хатарнокро созмон медоданд, аммо ҳамлаварони ин тим чандин имконияти голзаниро бо самар истифода карда натавонистанд. онҳо дар қисми дуюм ба задани як гол муваффақ шуданд, аммо довар офсайдро ба қайд гирифта голи футболбози ин тимро бекор кард. гол ягонаи вохӯриро аз ҳайати дастаи Душанбе дар дақиқаи 69-уми вохӯрӣ Муҳаммадёнуш Тоҳиров вориди дарвозаи дастаи дуюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ намуд ва пирӯзиро барои тимаш таъмин сохт. бо ҳамин ҳисоби 1-0 дидори дастаҳо ба анҷом расид ва тими Душанбе аз пирӯзии шашуми хеш истиқбол кард. дастаи дуюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ ки роҳбариашро мураббии шинохтаи кишвар Зайниддин Раҳимов бар дӯш дорад, маротибаи аввал мувоҷеҳи шикаст шуд. инчунин дар ин давр дастаи суғди вилояти суғд бо ҳисоби 3-1 мактаби варзишии шаҳри Ҳисорро шикаст дод. клуби марказии варзиш Артиш бо ҳисоби 5-2 Академияи Тоҷи Хуҷандро мағлуб кард. мактаби варзишии ноҳияи Ҷайҳун бошад дар майдони хеш бо ҳисоби 2-6 аз тими Истиқлол мағлуб шуд. Арали Абдураҳмони Ҷомӣ 6 голи беҷавоб ба дарвозаи равшани шаҳри Кӯлоб зад. бо гузораи 6 давр тими Душанбе бо дарёфти 18 хол садрнишини ягонаи ҷадвали умумии мусобиқа мебошад. дастаҳои Истиқлол ва Арал бо 15 холӣ дар зинаҳои дуюм ва сеюм мавқеъ гирифтанд. дастаи дуюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ бо 13 хол дар мақоми чорум қарор дорад.